Ассалому алайкум. Имрӯз мо дарси аввали биологияро оғоз мекунем. Дарси аввали биология ҳамчун муқаддимае, яъне ки биология худаш чист ва чиро меомӯзонад. Яъне дар ин ҷо дар мо ҳаст муқаддима. Табиат зинда як ҷузъи муҳим ва ҷудонашавандаи сайёраи Замин буда, маҷмӯи бузургии организмҳоро дар бар мегирад, ки олами наботот, яъне растаниҳо ва ҳайвонот иборат аст. Ин олами аҷиб бо хусусиятҳои хоси худ аз қобилияти афзоиш, тағйирот, рушд, нафаскашӣ ва мубодилаи моддаҳоро аз табиати ғайризинда ба таври куллӣ фарқ мекунад. Яъне илми биология табиати зиндаро меомӯзонад. Яъне табиати зинда асосан аз растаниҳо ва ҳайвонот иборат мебошад. Ҳар як организми зинда хусусиятҳои хоси худро дорад. Яъне масалан аз қабили афзоиш кардан, ҳис кардан, яъне тағйироти беруна ё тағйироти дохила, рушд кардан, нафаскашӣ, мубодилаи моддаҳо дар ҳар як организми зинда бояд вуҷуд дошта бошад. Барои омӯзиши ҳамаҷонибаи ин ҷаҳони мураккаб ва дарки қонуниятҳои пайдоиш, инкишоф ва алоқамандӣ бо муҳити зист, илми биология ба миён омад. Яъне илми биология тамоми организмҳои зиндаро меомӯзонад. Биология илмест, ки бо табиати зинда саркор дорад ва онро аз сатҳи молекулавӣ то сатҳи биосферӣ ба таври ҳамаҷониба меомӯзонад. Яъне аз сатҳи молекулавӣ хеле бигӯем ки организмҳои микроорганизмҳо то организмҳои калонҷуса сару кор дорад. Пайдоиши калимаи биология. Биология аз ду калимаи юнонӣ гирифта шудааст. Биос маънои ҳаётро дорад ва логос маънои таълимот ё илмро дорад. Яъне биос яъне илм дар бораи ҳаёт ё ки илм дар бораи организмҳои зинда гӯем, хато намекунем. Аз ин рӯ биология ин таълимот оид ба ҳаёт, ки ба мо имкон медиҳад то на танҳо сохтор ва фаъолият ҳар як мавҷудоти зиндаро омӯзем, балки инчунин мавқеи инсонро дар табиат дарк намоем ва рушди устувор ва ҳифзи муҳити зист чораҷӯӣ кунем. Таснифи табиати зинда. Табиати зинда танҳо аз растанӣ ва ҳайвонот иборат нест. Яъне ба ғайр аз оне ки мо мебинем растанӣ ва ҳайвонотро, ба ғайр аз онҳо ҳаст организмҳои дигар. Масалан дар ботаникаи синфи 5 ин организмҳоро ба 4 олам ҷудо кардааст. Олами якум бактерияҳо, яъне бактерияҳо хеле худ ва якҳуҷайраанд, тавассути микроскоп дидан мумкин аст. Тамом занборҳо аломатҳои ҳам ба растанӣ монанд ва аломатҳои ҳам ба ҳайвонот монанд доранд. Аз ин ҳисоб онҳоро ба олами алоҳида ҷудо кардан. Яъне занборҳое ҳастанд, ки бо чашми оддӣ дидан мумкин аст. Масалан хочҳое ки мо истифода мебарем, ки дар танаи дарахтон баъзе занборҳое ки мақсад мебароянд ва баъзеое ки пӯпанак ҳаст, сиёҳак, инҳоро мо мақсад бигем ба чашми оддӣ дида метавонем, агар ки бисёр бошанд. Боз ҳастанд, ки бо чашми оддӣ онҳоро дида намешаванд, масалан хамиртуруш ва ғайраҳо. Растаниҳо аксарият сабз ҳастанд, фотосинтез мекунанд ва бо чашми кушод дида мумкин аст. Растаниҳоро медонем, қариб ҳамаи растаниҳо гӯем хато намекунем, ранги сабз доранд, ки қобилияти фотосинтезро доранд. Баъд аз он ҳайвонот гетеротрофӣ буда аз дигарон ғизо мегиранд. Яъне ки растаниҳо қобилияти аз худ, яъне худашон ҳосил кардани моддаҳои органикӣ, яъне ғизоро доштанд. Барои ҳайвонот
خودشان ماده‌های ارگانیکی را از ماده‌های غیرارگانیک حاصل کردن نمی‌توانند و از این لحاظ آنها ماده‌های یعنی غذایی را از بیرون می‌گیرند. معلومات عمری و بوتانیکا. عالم رستنی از لحاظ گوناگون نهایت бой аст. Тақрибан 350-400 намуди растанӣ дар дунё мавҷуд аст. Аз ин миқдор 500 намуд растаниҳои мазрӯъ яъне зироатӣ дохил мешаванд, ки инсон онҳоро барои ғизо ва мақсадҳои дигар парвариш мекунад. Дар китоби синфи 5 ботаника омада шудааст, ки 350-400 намуд дар дунё растанӣ мавҷуд аст, вале дар баъзе адабиётҳои дигар то 500 зиёда аз 500 ҳазор намуди растаниҳо мавҷуд дорад мегӯянд. Яъне 150 намуд растаниҳои мазрӯъе ки мо кишт мекунем мавҷуд мебошад. одамон аз давраҳои қадим тухми зироатҳоро бо куштукор ҷамъ мекарданд, ки онҳо боиси тағйирёбии бисёр намудҳои растаниҳо гардид. дар Тоҷикистон зиёда аз 4513 намуди растаниҳо мерӯянд, ки бисёре аз онҳо хусусияти табобатӣ доранд. Яъне дар Тоҷикистон 4513 намуд растаниҳо ҳастанд. дар баъзе китобҳо омада шудааст, ки зиёда аз 5000 намуд растанӣ дар Тоҷикистон вуҷуд дорад. олами растаниҳоро ки бо номи биолог яъне ки илми биология ки яке аз илмҳои биология бо номи ботаника яъне растанишиносӣ омӯхта мешавад. Яке аз соҳаҳои муҳимтари табиати зиндаро ташкил медиҳад. Яъне растаниҳо яъне илме ки бо растаниҳо шуғул дорад, ин ботаника мебошад. ботаника аз калимаи юнонии ботане гирифта шуда, маънояш сабза алаф растанӣ мебошад. ин олам тамом организмҳои зиндаеро ки дар бар мегирад, ки дорои хусусиятҳои асосии ҳаёт яъне автотрофӣ яъне қобилияти ҳосил кардани моддаҳои органикиро дар раванди фотосинтез дорад. Яъне дар раванди фотосинтез гази карбонати ҳаво ва обе ки аз замин ҷабида мегиранд якҷо карда яъне бо истифода аз нуриҳои офтоб яъне рӯшноии офтоб дар дохили хлоропласт як раванде мегузорад, ки бо номи фотосинтез, ки дар натиҷа моддаҳои органикии ғизоӣ ва оксиген ҳосил мешавад. Оксиген ба берун яъне ихроҷ карда мешавад ва моддаҳои ғизоиро ҳамчун ғизо растанӣ истифода мебарад. Паҳншавии растаниҳо ҳамчун асосгузорони ҳаёт ва тавлидкунандаҳои моддаҳои органикӣ дар замин ба таври бениҳоят густарӣ паҳн шудааст. Онҳо тавонистанд, ки ба ҳама гуна шароитҳои муҳит мутобиқ шаванд ва қариб дар ҳар гӯшаи канори сайёра мавҷуданд. ҳудудҳои хушкӣ ва замин, дашту водиҳо, талу теппаҳо дар ин ҷо растаниҳои алафӣ, буттаҳо ва дарахтон ҷамоаҳои бузургро ташкил медиҳанд. кӯҳҳову сарбарфалак, ҳатто дар баландкӯҳҳо, ки ҳавои сард ва камёфт аст, намудҳои махсуси растаниҳо аз он ҷумла растаниҳои болиштӣ, ин ки бигем гулсангҳо ва алафҳои баландкӯҳ мерӯянд. дар даштҳои беоб яъне биёбонҳо намудҳое ки ба хушкӣ тобоваранд, масалан кактус ва растаниҳои яъне ки гӯшти ки дар дохилаш яъне мағз доранд, масалан алои ба ин монанд растаниҳо бо роҳҳои хоси худ обро нигоҳ дошта зиндагӣ мекунанд. ботлоқҳои косногузар, растаниҳое ки ба оби зиёд ва кам будани оксиген дар хок тоб меоранд. Масалан растаниҳои ҳашаротхӯр ё намудҳои ботлоқӣ мерӯянд. ҳудудҳои обии гидросфера, баҳру уқёнусҳо, растаниҳои обӣ махсусан обсабзҳо қисмҳои зиёди биомасаи сайёраро ташкил дода, ҳам дар сатҳ ва ҳам дар
қабатҳои чуқури рӯшноидиҳандаи об зиндагӣ мекунанд. кӯлҳо, ҳавзҳо, дарёҳо. Дар ин ҷо низ намудҳои гуногуни растаниҳои решадор ва шинокунанда ё ин ки обсабзҳо зиндагӣ мекунанд. муҳитҳои обиро пурра мекунанд. ҳудудҳои сард дар қутбҳои саросар яхпӯш Антарктида ва Арктика ва Антарктида, ҳатто дар минтақаҳои тундра ва яхпӯш ушнаҳои гулсанг ва растаниҳои алафии кӯтоҳ мавҷуданд, ки дар давраҳои кӯтоҳи гармии тобистон фаъол мебошанд. Яъне ба ғайр аз ин, аҳамияти растаниҳо дар нигоҳдории мувозинати экологӣ ва таъмини зиндагии инсон дар замин нақши ҳалкунанда дорад. Аҳамияти онҳо аз се ҷониб, яъне аз се ҷанбаи асосӣ, яъне ба се манбаи асосӣ тақсим мешавад. нақши ҳаётӣ дар муҳити зист. Растаниҳо тавассути фотосинтез ҳаворо бо оксиген яъне бой мегардонад, яъне ғанӣ мекунад, ки барои нафаскашии ҳамаи мавҷудоти зинда зарур аст. онҳо ҳамчун филтр ҳаворо аз гарду ғубор ва ифлоскунандаҳо пок месозанд. дар яъне ҳангоми фотосинтез онҳо гази карбонро ихроҷ мекунанд. яке аз вазифаҳои асосии онҳо ҳосил кардани яъне оксиген мебошад. захираҳои асосии ғизо. растаниҳои истеҳсолкунандагони аввалин дараҷа ва асосии занҷири ғизоӣ мебошанд. мавҷудияти ҳайвонот ба он вобаста аст, ки дар маконе ки растаниҳо намерӯянд, ҳаёт ба бемориҳои беҳад табдил меёбад. ғизои инсон низ асосан маҳсулоти растанигӣ, орд, ярма, сабзавот ва меваҳо ташкил медиҳанд, ки барои фаъолияти организми зинда, яъне барои одам низ беҳад зарур мебошад. масалан, дар ҷое ки растанӣ нарӯяд, дар он ҷо тамоман ҳаёт вуҷуд дошта наметавонад. яке аз сабабҳои асосӣ дар он аст, ки ҳайвоноти алафхӯр дар ҷое зиндагӣ мекунанд, ки дар он ҷо бояд алаф бошад. яъне алаф яъне ки растанӣ ки бошад, дар он ҷо ҳайвоноти яъне алафхӯр зиндагӣ мекунанд. дар ҷое ки ҳайвоноти алафхӯр зиндагӣ кунад, дар он ҷо ҳайвоноти гӯштхӯр низ зиндагӣ мекунанд. аз ин лиҳоз як биомассаи худро ташкил мекунад. вале мавҷуд набудани растанӣ, ин яъне набудани ягон организми дигарро шаҳодат медиҳад. истифодаи саноат ва амалӣ. растанӣ манбаи чӯбу дарахт ва сӯзишворӣ мебошад. аз намудҳои чун пахта, зағир ва канап, яъне ки нахи хушсифат барои саноати насочӣ ва либосворӣ тайёр карда мешавад. инчунин онҳо ашёи хоми асосӣ дар саноати дорусозӣ, яъне додани доруҳо, витаминҳо ва соҳаҳои дигари тиб мебошанд. яъне растаниҳо беҳад дар ҳаёти мо беҳад зарур аст. яъне мо аз онҳо ҳар як варақе ки мо менависем, ё ки баъзе либосҳое ки дар мо ҳаст, аз яъне растаниҳо яъне истеҳсол карда шудааст. яъне ба ғайр аз ин, мо ҳамчун хӯрок истифода мебарем ва дар сохтани хонаҳо истифода мебарем. аз ин лиҳоз растанӣ яъне зиндагӣ кардани мо низ қариб ки вуҷуд дошта наметавонад. яъне ин буд мавзӯи аввали, яъне дарси аввал аз фанни биология.